бештари нафарон ба он ақидаанд, ки шахсони китобхону китобдӯст аз лаззати асосии зиндагӣ доранд ва пайваста аз муомила бо дигарон дар гурезанд, вале чунин нест. китоб ба инсон роҳи дурусти хушҳолона умр ба сар бурданро нишон медиҳад ва суҳбатро гуворотар мегардонад. иштирокчии барномаи имрӯзаи мо хеле суҳбатороянд. салом бинандагони азиз, манзури шумост барномаи фуруғи субҳи доноӣ ва иштирокчии барномаи имрӯзаи мо ҳастанд Ҷамшед Муродов. салом Ҷамшед. саломат бошед. мехостам миннатдорӣ бевоситаи худро ба пасандкорони телевизиони Баҳористон бирасонам, ки маро ба барномаи хеш даъват намудед. худро метавонед барои бинандагони мо пурратар муаррифӣ кунед? ман Муродов Ҷамшед ҳастам, хонандаи синфи 10 литсеи давлатии рақами 1 ноҳияи Фархор. барои хонандагони болояқади ноҳияи Фархор ҳастам. яке аз иштирокчиёни озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноӣ ва пайваста пайи мутолиаи асарҳои бадеӣ, классику муосир ҳастам. ман аз он хеле ҳамшод ҳастам, ки аз ҷониби асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар байни тамоми қиширҳои ҷомеа озмуни ҷумҳуриявӣ таҳти унвони фуруғи субҳи доноӣ эълон гардид ва ин озмун ба он нафароне, ки пайваста китоб мутолиа мекунанд, имкон медиҳанд, ки истеъдодҳои хешро ба тамоми аҳли омма пешниҳод созанд. саломат бошед. Ҷамшед, мегуфтед, ки аввалин китоби мутолиа намудаатон дар синни чанд солагиатон буд? аввалин китоби мутолиа кардаи ман дар синфи 5 мебошад ва бояд қайд намоям, ки шахсе, ки манро бештар ба китобхониву китобдӯстӣ бештар ҳидоят намуданд, ин устоди азизу арҷуманд, устоди фанни адабиёт ва забон Холмуродов Абдуҷаббор мебошанд. дар миёни китобҳои мутолиа намудаи шумо ман мебинам, ки дар ин ҷо китоби Каштанка низ ҳаст. дар бораи ин китоб барои бинандагони мо маълумот дода метавонед, чунки кам нафароне ҳастанд, ки ин китобро мутолиа карданд. бале, воқеан дуруст қайд кардед. китоби мазкур, яъне ки Каштанка, аз тарафи яке аз нависандагони машҳури рус Чехов нависонда шудааст ва оиди як сагбачае меравад, ки вай рӯзе чун бо соҳиби худ дар кӯчаҳо мегардад ва соҳиби ӯ хеле ҳам маст буд ва дар ҳамон ҳолат онҳо ҳамдигарро гум мекунанд ва баъдан ҳамон сагбачае, ки Каштанка баъдан ба дасти як марде меафтад ва ҳамин тавр хулас рӯзе мешавад, ки ӯ ба сирк, чун дар сирк бо ҳам вомехӯранд ва ҳамдигарро мебинанд ва ҳамин тавр Каштанка бо соҳиби хеш рӯбарӯ мешавад ва ҳамдигарро мебинанд ва ҳамин тавр Каштанка ана ҳамон рӯзҳои хурсандие, ки дар пеш дошт, мебинад. ҳамчунин дар ин ҷо гуфта мешавад, ки шумо китоби маснавии маънавиро низ мутолиа кардаед ва бештари нафарон, чун ба барномаи фуруғи субҳи доноӣ меоянд ва дар ҷои шумо менишинанд, онҳо китоби мазкурро мутолиа намуданд ва ҳар яки онҳо ба мо қиссаҳои гуногунро аз китоби мазкур нақл мекунанд, ки онҳо аз якдигар фарқ мекунанд ва такрор нашавандаанд. шумо метавонед, ки як қиссаи хело ҳам аҷибро аз ин китоб ба мо ва ба бинандагони мо нақл кунед? китоби мазкур аслан аз тарафи устод Ҷалолиддини Балхӣ дар шакли назм рӯй кор омадааст ва баъдан устод Сотим Улуғзода аз назм ба наср гардонданд ва яке аз ҳикояе, ки ба ман хеле ҳам писанд омад, ин ҳикояи Луқмони Ҳаким мебошад. рӯзе Луқмони Ҳаким ба дарборе барои шоирӣ меравад ва ба ногаҳ лашкарони дарбор устод Луқмони Ҳакимро мебинанд ва чун либоси фақирона дошт, ӯро ба гурӯҳи пешхизматчиёни дарбор ҷой медиҳанд ва рӯзе шоҳи ҳамон дарбор ба тамоми пешхизматчиён амр медиҳад, ки аз боғ тамоми себҳоро бичинанд ва ҳамин тавр Луқмони Ҳаким низ дар ҳамон гурӯҳ дохил буд ва устод Луқмони Ҳаким чун себ мечинд ва як гурӯҳ дар ҳамон ҷо аз пешхизматчиён дуз буданд ва вақте ки тамоми себҳоро медузаду мехӯранд, ҳамаи онҳоро ба гардани устод Луқмони Ҳаким меандозанд ва Луқмони Ҳаким чун шахси хеле ҳам бохират буд, мехост, ки инро ошкор созад, ки ин корро Луқмони Ҳаким накардаанд ва яъне бегуноҳии худро мехост исбот кунад. бале ва чун шоҳ ин хабарро мешунад, хеле ҳам ғазабӣ мешавад ва баъдан Луқмони Ҳаким ба шоҳ пешниҳоде мекунад. Мегӯяд, ки ба ҳамаи мо об нӯшонед ва вақте ба ҳамаи онҳо об менӯшанд, ба ҳамаи онҳо об менӯшанд, мо низ об менӯшем ва ин об ҳамаи онҳоро ба ҳолати ҳаёт мекунад. ва
ба давидан машғул мешаванд. пас аз давидан онҳо ба дилбеҳузурӣ дучор мешаванд ва баъдан муайян мегардад ки дӯст кӣ будааст, яъне ки шахси оқил кӣ будааст, яъне ки устод Луқмони ҳаким ба дуздӣ дахле надоштааст ва ҳамин тавр шоҳ ба тамоми лашкарон фармон медиҳад ки ҳамаи дуздонро ҷазои сахт диҳанд. саломат бошед ҷамшед. ва бояд қайд намуд ки баъзе китобҳоро чун мутолиа мекунад шахс ва ҳангоме ки мутолиааш ба охир мерасад, онро дар ҷои худ мегузорад ва дигар китобро мегирад. вале ҳастанд китобҳое ки чун онро инсон мутолиа мекунад, мехоҳад боз дубора онро мутолиа кунад, бори севум, бори чорум онро бихонад. аз миёни китобҳои хондаи шумо ҳастанд чунин китобҳо? яъне китоби аз ҳама дӯст медоштаи шумо аз миёни китобҳои хондаатон кадом аст? бале чунин китоби дӯстдоштаи ман ин китоби Одинаи устод Садиддини Айнӣ мебошад. чун устод Садиддин Айнӣ яке аз нависандагони дӯстдоштаи ман ҳастанд ки ба қалби ман хеле ҳам наздик ҳастанд. ман пайваста китобҳои устод Садиддин Айниро мутолиа мекунам. Одина, чун дар боло гуфта гузаштем, яке аз асарҳои дӯстдоштаам аст. барои он ба ман писанд аст ки оиди қаҳрамони чун ба ман писанд аст ки қаҳрамони ҳамин асар хеле ҳам як ҷавони пурқувват дар зиндагӣ ҷавоне аст ки ҳамеша заҳмат мекунад, талош меварзад то ин ки зиндагии хешро пеш барад. ва рости Одина дар зиндагӣ хеле ҳам азоб мекашад ки вай дӯстдухтаре дошт бо номи Гулбибӣ ва вақте ки вай барои Гулбибӣ ва барои бибии худ биби Оиша вақте ки ба сафар меравад, хеле ҳам аз пушти хеле ҳам ранҷу машаққат мекашад, вале мутаассифона билахира дар анҷом ба ҳалокат мерасанд аз ҳисоби бад будани вазъи зиндагӣ, аз ҳисоби бадшавии ҳолати саломатии Одина. ва ин асар барои он бештар ба ман писанд омад ки оҳиста оҳиста замон ба замон ҳамон давра обод шудан гиред ва ҳатто худи нависанда устод Садиддин Айнӣ дар охири ҳамин китоб овардаанд ки ҷумҳурии Тоҷикистон дар оянда ободу зебо хоҳад шуд. воқеан ҳамчун мо шоҳид гардида истодаем ки ҳамин тавр шуда истодааст. бевосита дар ҳар як китоб, дар ҳар як асар, дар ҳар як қиссаву афсонаҳо ду намуд қаҳрамонҳо мушоҳида мешаванд, қаҳрамонҳои манфӣ ва мусбат. вале бештари нафарон мехоҳанд дар китобҳо танҳо қаҳрамонҳои мусбатро бубинанд. ба андешаи шумо дар китобҳо мавҷудияти қаҳрамонҳои манфӣ сужаи асарро боз ҳам ҷолибтар мегардонанд ва ё на? бале чун вақте ки дар китоб қаҳрамони мусбӣ бошад хуб аст, вале вақте ки қаҳрамон манфӣ ҳам вуҷуд дорад, боз китоб ҷазобтару хонданибобтар мегардад ва аз ҷониби хонандаҳо ҳам хуш пазирифта мешавад. ва чун мо дар бештари китобҳо, дар бештари асарҳо мебинем ки қаҳрамони манфӣ бар зидди қаҳрамони мусбат байни ҳамдигар муборизаҳо мебаранд. бибинед ки чӣ гуна як китоби хеле ҳам шавқовар рӯй кор меояд, яъне ки қаҳрамони манфӣ вуҷуд доштан дар китоб ин ҳатмист аз нигоҳи ман. саломат бошед. ва яке аз бузургон ки хеле ки хондани китобҳоро дӯст медошт дарк кардааст ки китоб ба мисли яхдон аст, аммо ӯ ба мо ғизои маънавӣ медиҳад ва ғизоҳои онро танҳо бояд шаб истеъмол кард. яъне ин нафари китобдӯст танҳо дар шабонгаҳ китоб мутолиа мекардааст ва дар ин муддат хондани китобро дӯст медоштааст. шумо чӣ дар кадом вақт хондани китоб бароятон писанд аст? субҳгоҳӣ, нисфирӯзӣ ва ё ин ки шомгоҳон? ба ман бештар китоб мутолиа кардан дар субҳгоҳӣ писанд аст, чун вақте ки инсон аз хоб бармехезад, вай аллакай мағзи сари вай холӣ аст ва барои ҳамин фаҳмиши китоб ана ҳамон китоб бар вай осонтар мегардад. ва ҳамчунин бояд китоб кайнамам ки китоб бояд дар ҳолати оромӣ, дар ҳолате ки ягон садоҳои гӯшхарош набошад, дар ҳамин ҳолатҳо хонда шаванд ва ҳатто дар илми равоншиносӣ омадааст. яъне ки ман бештар дар субҳгоҳон, дар ҳолатҳое ки ором бошад, табиати ором ва агар манзараҳо бошад, масалан дар боғу гулгаштҳо бошад, боз ҳам хубтар мешавад. яъне шумо фикр мекунед ки манзараҳо, табиати зинда метавонад ки ба инсон илҳоми китобхонӣ биоварад? бале метавонад ки шавқу завқи хонандаро боз ҳам баландтар созад, боз аз ин хонанда як илҳоми дигаре мегирад. ҷамшед, ҳар як иштирокчие ки ба барномаи мо ҳозир мешавад, бевосита ба ҷуз қайд намудани таъссуроти худ аз китобҳои хондааш ба мо шеър ва ё ғазале аз устодон, аз шоирони классик ва ё ин ки муосир пешниҳод мекунанд, қироат мекунанд. оё шумо ба қироат ва хондани шеърҳо низ машғул ҳастед?
бале ман ба ҷуз аз хондани китобҳои бадеӣ ба қироат ва ҳамзамон хондани шеърҳо низ машғул ҳастам ва як чизи дигарро қайд намоям ки худ низ истеъдоди шеърнависӣ низ дорам ва агар иҷоза бошад шеърро ки ба қалами худ тааллуқ дорад қироат кунам. марҳамат. ва мавриди қайд кардан аст ки шеъру мазкурро бахшидан ба пешвои миллат, чун қаҳрамониҳои бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон манро водор сохт ки шеърро рӯи кор биёрам бо номи пешвои миллат. ногаҳон омад ба кишвари мо ҷанг, надоштанд он разилон номусу нанг. маҷлис барпо шуд дар хуҷанд, гирифтанд душманон зи худ панд. баромадӣ ба майдон ای ماملئ رحمان، واریث اهل سامان، پیشوای ما تاجیکان. ای سروری عالی نژاد، همیشه باشی آباد. آباد کردی وطن را، این ملت فرزانه را. саломат бошед. ин буд барномаи навбати фуруғи субҳи доноӣ. хайр, то барномаҳои оянда худ ва наздиконатонро эҳтиёт намоед. ҳамун шеш